Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин пироҳани ман ғаз шудааст. Хеле ҳам давидем. 8 километр ҷустои ма ки бошен давидем. Хуб барои бачаёш 8 километр уқа зиёд нест, лекин дар сафар будам. Чанд вақт варзиш накарда будам, тақрибан 1 моҳ. Ба ҳамон хотир 8 километр хуб аст аз 9-10 километрда, ба хотире ки агар зиёд будавӣ шояд мушкил шавад, бори ки як бора варзиш накарда будам чанд вақт, агар сар кунам ягон мушкил ба пеш меояд. Ва шуморам тавсия азиз ки ҳатман варзишро фаромӯш накунед, чун варзиш инсонро воқеан дар зиндагӣ метавонад дастгирӣ кунад, чун вақте ки мо ҳаракат мекунем меган ҳаракат зиндагӣ аст. ба ҳамон хотир дам бошен, ҳар як нафар насиҳат куненда варзиш кунад. То дидор.